озодӣ ҷои ту холӣ озодӣ. Ролик фаршин. Ассалому алайкум дӯстони азизу муҳтарам, ёрони доно, тамошобинҳои зебо, тамошобинҳои муҳтарам, бо саломи гарму ҷӯшон ман шуморо пешвоз мегирам ва албатта ба номи худованди меҳрубон, бахшандаи меҳрубон шурӯъ мекунем ба ин мавзӯъ. Мехостам дар бораи озодӣ гап занам. мо ҳамин тамоми умр озодиро мехоҳем, аммо намедонем ки озодии худаш чӣ ва дар озодӣ мо ба чӣ омада мерасем. Ҳама озодиро мехоҳад, лекин ба худаш савол намедиҳад ки агар ба вай озодиро диҳанд, вай ба чӣ табдил меёбад. Мисол, ҷамъият. Барои чӣ ҷамъият қоидаю қонун дорад? Барои чӣ конститутсия дорад? Барои чӣ қонунҳо ҳаст ки агар шумо ҳамонро риоя накунед, ҷазо гирифта мешавед? Барое ки танзим шавад, порядок шавад. Инро тартиб кардагианд барои порядок. Ё ин ки қоидаи бехатарии роҳ. Агар озодӣ бошад, ҳама яктагӣ мошин дорад, шумо тасаввур кунед ки дар роҳҳо чӣ мешавад. Дар перекрёсткаҳо ки мошин, мисоли оддии Ҳиндустон, аз сар то бегония ба якдигар сигнал дода ҳайкара мегиранд. Барое ки қоидаю қонун нест, озодӣ. Аку фикри маро фаҳмида истодаед? Инро одамҳое ки реально ин дунёя управлят мекунанд ва спонсорҳои, кстати, яке аз спонсорҳои радиои озодӣ, инро медонанд ва медонанд ки барои талпа, барои одами бешуур, озодӣ ин ба мисли заҳр кади баробар аст. Барое ки одами бешуур озодиро дуруст истифода бурда наметавонад. Агар ба вай озодиро диҳӣ, қонуну қоидаро бардорӣ, вай дар як лаҳза ба ҳайвон табдил меёбад. ва шариат ҳам ин ҳамун қоидаи қонун, яъне чорчӯба, ки одамро аз ҳайвон ба одам табдил медиҳад. яъне ки бо натиҷаи овардани ҳамун камбудиҳо, шумо вақте ки қоидаи қонунҳои фурқониро иҷро мекунед, шумо оҳиста оҳиста аз ҳайвон ба одам табдил мешавад. вақте ки шумо ин чизҳоро риоя намекунед, шумо аз одам ба ҳайвон табдил мешавед, ки озодӣ мутлақ бошад. яъне ки шумо ҳама коре ки мехоҳед мекунед ва замин ба ҷаҳаннам табдил меёбад. барои ҳамин пеш аз озодиро хостам, шумо як ба худатон савол диҳед ки худ ҳамин озодӣ чӣ аст? озодиро танҳо ба он ҷамъият ва ба он одам додан мумкин аст ки вай аллакай шахсиятан ба одам худашро оварда расонида бошад. дар натиҷаи ҷиҳод бар алайҳи нафси худ
бо воситаи шариат ва ҷиҳод бар алайҳи нафсу худаш дар шариат чӣ мегӯяд худованд? иннамал хамру зайдулилла иннамал хамру вал майсиру иннамал хамру вал майсиру риҷсун минал амали шайтон. Хам яъне ки тамоми чизҳое ки ҳастаяни шумоя аз ҳамин ҳолати мӯътадил нормалӣ ба дигар ҳолат оварда мерасонад, ҳаминро хамр мегӯянд. алхамру яъне ки ҳадис ҳаст алхамру خمر العقل یعنی که عقل رو خیره میگردونه عقل رو دیگرگون میگردونه همین خمر و این داخل میشه ناس بله ناس سیگاری عرق ویپ بالقوة Мишка, нефидон, соль, GBH, همه اینا و نارکوتیک‌های طبیعی همه اینها با افیون خوب میشن. وقتی که آدم از همه این چیزها روی برمی‌دارد یعنی که جهاد نسبت به این چیزها و یعنی که گeni вай таназзул ёфт, барое ки ин чизҳо хуни одамро чиркин мекунад, генетикаашро чиркин мекунад. Одам аз об иборат, об ин флешка ҳамаи информатсияро запис мекунад ва ҳар як бори ту нос кишидагӣ, сигарет кишидагӣ там запис мекунад ва ба насли ту медиҳад. яъне ки ҳам ту рӯҳан хароб мешӣ, ҳам фарзандат носолим. рӯҳан ту рӯҳат шайтонӣ мешавад ва ба шайтон агар озодиро диҳӣ, ин замин дӯзах мешавад. барои ҳамин мо бояд ки аввал аз худ сар кунем, худро тоза кунем, генамонро тоза кунем, хунамонро тоза кунем ва баъд озодиро талаб кунем. вақте ки мо ҳамин чизро заслужид кунем, ту озодиро мехоҳӣ, не ки барои озодӣ ту чӣ кор кардӣ? ҳар шаб зи худат бипурс, агар ту мардӣ, ки имрӯз чӣ хизмате ба мардум кардӣ? рӯдакӣ хизмати ба мардум як тараф, ба худат чӣ хизмат кардӣ? худат ҳамин нос ё сигарет ё арақ ё пива ё секс ё кальян ё наркотикҳо избавиться кардан от онҳо сию? ту худат як зависим, худат аз худат зависим. фаҳмидем гапа? ту худат ғуломи нафси худат ҳаст. ту аввал худатро аз нафси худат озод кун, баъд аз ягон кас, аз ҷамъият ё ин ки аз ягон одамҳои қудратдору мансабдор озодиро талаб кун. фаҳмидем? умедворам ки ман фикрамро расондам. худо ҳофиз то боздид.